расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмм, шашум рақами рейтинг Муҳаммад Мокаев бо рекорди 12:0 ва ҳафтум рақами рейтинг Манел Капе бо рекорди 19:6 рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни нимёна UFC Колби Ковингтон гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехоҳад. шояд ки рақиби навбатӣ ман Билол Муҳаммад мешавад, ки бисёр гап мезанад. ӯ дар рейтинг аз ман болотар аст ва агар ки ман ӯро шикаст диҳам, пас бо эҳтимоли калон ман довталаб барои камарбанд мешавам. ба ғайр аз ин боз барои ман муҳорибаи 5 раунда зидди Ҳамза Чимаев шавқовар аст. ман чанд маротиба гуфта будам ки бо ин шахс дар муҳорибаҳои асосӣ ҷангидан мехоҳам. боварӣ надорам ки ӯ ба тобоварии ман тоқат мекунад, чунки тобоварии ӯ на он қадар хуб аст. дар муҳорибаи гузашта ӯ бо Усман ҷангид, ки як ҳафта то муҳориба мондан баромад ва ман фикр мекунам ки дар ҳамон муҳориба Усман ғолиб шуда буд. фикр мекунам ки ба наздикӣ чеҳраи асосии Чимаевро ба ҳама нишон медиҳанд. ӯ тобоварӣ на он қадар хуб дорад ва умуман ӯ на он қадар ҷангвари хубе ҳаст ки одамон фикр мекунанд, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунам ки Колби Ковингтон дар муҳорибаи охирони худ бо Леон Эдвардс барои камарбанд ҷангида буд ва бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. топови ҷангори вазни сабук UFC Бенуа Сен-Дени дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Дастин Порье прогнози худро дод. Порье зарбазанӣ дақиқ дорад ва ӯ доимо босаброна меҷангад ва фишорро хуб қабул карда метавонад. ӯ ҷангори пуртаҷриба бо тобоварии хуб аст. бовар надорам ки ягон кас гуфта тавонад ки ӯ зидди Махачев шанси ғолиб шудан надорад. Махачев ҷангори ҳаматарафае ҳаст ки барои ин муҳориба хуб омода мешавад. фикр мекунам ки нақшаи ҷангии Махачев аён аст. ӯ кӯшиш мекунад ки коре ки Ҳабиб ва Оливейра карда буданд ҳамон корро такрор кунад. ин аз ҳама роҳи осон барои шикаст додани Порье аст. худи Порье хуб медонад ки Махачев зидди ӯ чӣ гуна меҷангад. аммо ба ҳар ҳол дар ин муҳориба ман ғолиб Махачевро мебинам, гуфтааст Сен-Дени. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 2 июн дар турнири UFC 302 мегузарад ва чӣ гуна ки медонед дӯстон, Ислам Махачев ба ин муҳориба бо дастпӯшакҳои тиллоӣ мебарояд ва бояд гуфт ки дигар ҷангварони UFC низ акнун бо дастпӯшакҳои нав мебароянд, ки чанд муддат пеш UFC ин чизро нишон дода буданд ва шаби гузашта рақиби дар пеш истодаи Муин Ғафуров Киёнг Хоканг дастпӯшакҳои нав ва кӯҳнаро муқоиса кард. ногуфта намонад ки муҳориба байни Муин Ғафуров ва Киёнг Хоканг аллакай рӯзи 23 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад ва мо албатта ки ба Муин омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.